assalomu alaykum hamdiyarон, hamvatanон, касоне ки ба дарахтои павлония завқ дора, марҳамат, парвардо тайёрай, метавонем ки бурда шунонем. муҳлати шунондани павлония аз 20 апрел то гандумдарава метавонем ки ҷои гандумдам метавонем ки даравида баъд ҳадак тезтар карда букорем. ай биромад ки муҳлаташ 2 моҳ. ҳамин дарахтора хушрӯ нағз нигоҳ кунед, агар иншоалло худо хоҳад 5-6 метр баландида 5-6 метр баланд меша иншоалло худо хоҳад. гап нигоҳубинда кори дему тавон худаш меша бигӯем, ин нодурустай. барои ҳамин ира ки кори ден овқати тамин мекунен, дору метиҳен, чобуқ мекунен, ранги ҳам картошкаро чӣ қадр парвариш мекунен, ҳамин қадр парвариш мекунен. ҳамин ҷӯяи картошкаро мегирен, чанд қадр ҳар як 40 сантиметрда яктаи монда рафтан мегирен иншоалло. стаканчик чӣ хел мемонен? мана ҳозир ман шуда бо якташа канда ина ҳозир бурда ки мо шунондестем, мана ин стаканчик диден парварда тайёр. нави М1 нави FTI уҷаш М1 ам дорем, FTI ам дорем. то ана ҳамҷара ина стакан то ина баргора гур кунем, дидестен таи хок кунем то ҳамҷара баландтарак чикар. агар парвардаи баландтар гирен, ай 25-30 сантиметр баланд, магарам чиқиртар бишунонем ки вай и гармиёда хок шиданаш мумкин, хор рафтанаш мумкин, барои ҳамин чиқиртар мешунонем. ана аз 50 дона боло то маркази ноҳияшон таксиашон қадри роӣ мекунем, то маркази ноҳияшон дастафка дора. аз 50 дона боло. агар бисёртар гиран 400-500 усун мумкин то ноҳияшона бурда тием иншоалло худо хоҳад. агар касоне ки харидор бошанд, метавонанд ки ба устоз акаи Искандар Разуқов, сардори ангур ва боғ, метавонанд ки муроҷиат кунед. вай кас дониши хуб дорад аз тамоми, на танҳо павлония, аз тамоми дарахтои мевадиҳанда, аз тамоми дарахтҳо ҳамаш илми хуб дора, фаҳмиши хуб дора, ҳамаша медонанд, бо шумода мефаҳмонанд. касе ки аз дигар ҷо агар парварда гирифтагӣ бошадам, нотарсида метавонед ки муроҷиат кунед. чӣ хел парвариш кардан кор, чӣ хел нигоҳубин кардан кор, шабу рӯз телефонамон кор мекунем, метавонед ки муроҷиат кунед. номерои телефонои мо 919 36 91 32. мегафонамон бошад 901 66 30 65. мо дар шаҳри ваҳдат қарор дорем, дар колхози Телмон. пеш Телмон буд, ҳозираш дар Бӯстон, яъне ҷамоати Гулистон, деҳаи Ҳақиқат. пеш ин деҳаро номашро Балдирғон мегуфтанд, ҳозир деҳаи Ҳақиқат ай. хоб касе ки гирифтанӣ боша, марҳамат ба устози муҳтарам муроҷиат кунед ва ё номерои моро, адресҳомона, хонаҳомона медонанд. бо ягон чи пурсиданӣ бошен, ҳамаша худашон мефаҳмонанд. боқӣ саломат бошед, сарбаланд бошед, дар паноҳи худо бошед, саломат бошед.